айни замон чӣ хеле ки дар шабакаҳои интернетиву дар дигар ҷо наворо пахш шидестанд, баъд ҳам хеле расморо пахш кардестанд ки муҳоҷирои меҳнати хидмат давлати Тоҷикистон дар ҳамон ҷо азобу машаққат додестанд чӣ кардестанд. Унак на танҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамон ҷо ҳастанд наворои дигараш ки тамоми шаҳрвандое ки беғарз ҳам Федератсияи Россиянд бинобар сабабе ки байни Федератсияи Россияву ҷумҳурии Украина шумо медонед ҷанг рафта истодааст. ҳамин сабабу давлат ҳам намехоҳад ки давлати хича амн нигоҳ бидорад. ҳар як одаме ки бе ҳуҷҷатай расман фаъолият намекунад бояд назорат кунад, бубинад ки дар ҳақиқат ҳамин хел аст ки ҳар хел гурӯҳи террористиву иртиҷоӣ дар шомил шидагӣ набошанд. ҳамин одамо ки чандин ҷора тамоми ҷода дидем тарк монданд, ҳар хел ҳодисаҳои дигар карданд. ҳамин сабаб Федератсияи Россия ҳамин тасмим гирифтагие ки ҳамин хел рейдову чиёра гузарондааст ки давлатат хити дуруни давлатша мустаҳкам кунад ки ҳар хел оқибатҳои офатҳои дигар нашавад. масъалаи таркиши дигар чиёда дар масъалае ки гуфтен ҳамкорӣ мо дорем, ҳамкории мо нағз аст дар намояндагии вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия аст. дар ҳар як вилояти Федератсияи Россия намояндагимон ҳастай. шаҳрвандое ки ягон камбудӣ дошта бошанд, ягон проблемаҳошон меғалтанд, метавонанд мода муроҷиат кунанд. мо ҳаст номерои телефонашон, тамоми чиҳошон ҳаст. мо дар асоси муроҷиати мо метавонем ки муроҷиати ҳамин одаморо ба ҳамво бирасонем ки ҳамин хел корбарӣ ҳам проблема доранд, ҳамин чиҳо қаҷа корбарӣ мекунанд. камбудие ки агар ки аз ҷониби ширкатҳо шида бошанд нисбати шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон проблемаи будагиро ҷуброн мекунанд, муайян мекунанд, корбарӣ мекунанд. дар хусусе ки бо ҳамкорӣ гуфтан чикан ҷаноб мо ба қарибӣ ай Федератсияи Россия омада буданд, намояндагиҳошон омада буданд, 3-4 намояндагӣ омада дар тамоми ҳамин 6 мода омаданд корбарӣ барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ҳамчун қонунӣ расман барои фаъолият карданашон ки дар ҳамин ҷо ҳуҷҷатгузоришона муайян мекунанд, то патенте то дигар чиҳошона ҳамин ҷо гирифта шаҳрнома муайян мешавад ки дар шаҳрнома чӣ қадар маблағ аст, чӣ қадар маблағ барои хоб, чӣ қадар маблағ барои ҷои хӯроки дигар дигар чиҳош муайян. шахсе ки агар ки муҳоҷир меҳнатӣ рафтанӣ мешавад ба воситаи агар ҳамин ширкатҳо бираванд агар корбарӣ кунанд ба ҳар хел ҳодисаҳо рӯ наметиҳанд. намояндагии мо дар Федератсияи Россия вохӯриҳо гузарондааст дар ҳар як ҳудуди вилоятҳои ки ҳамун Федератсияи Россия да аксарият ҳамун ҷое ки вохӯриҳоро гузарондаастанд ҳамин шаҳрвандо хичон гап мезанад якимаш ки забони давлати ҳамун Федератсияи Россия забони қабулкунандара намедонанд, баъд касби ихтисос надоранд, ҳуҷҷатгузоришон сари вақт каагӣ нестанд, дигар ҳар хел рейда дигар чиҳо мешавад мегрезанд. хайр агар наворро тамошо карда бошем дар дуруни ҷангалу рафта ҷои зист гирифтаги чуна хованд дар дигар ҷои саволшон метавон наворбардор яке аст мега шумо сабаб чия? мега ростига мо ҳуҷҷат накардем, патент 6000 сомон шидагиад, ҷои зист 6500 сомон шидагиад, ҳуҷҷатгузори ҳамин чен 12-13 ҳазоре ки мо дар ҳуҷҷатгузорӣ мо намекунем, хона рӯй кунем, зиндагимон пеш биравад. ин ҳам хеле сабабҳо зиёд ки ҳастанд. аз ҳисоби ҳамон шаҳрвандои хидмонот дар ҳуҷҷат ба ҳар хел чиё мешаванд.